ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Амрико турнири LFA 144 баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии турнир варзигари тоҷик Муин Ғафуров бо варзигари бразилӣ Диего Силва барои камарбанди ин ташкилот муҳориба гузаронданд ва дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Дӯстон, наворро ҳатман то охир тамошо кунед, чунки дар охири навор мегӯем ки муҳорибаи пурраро дар куҷо тамошо карда метонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. бояд гуфт ки муҳорибаи унвонӣ буд ва аз ҳамин сабаб муҳориба 5 раунда буд. Якум раунд сар шуд. Ҷангваро дар маркази қафас вохӯрданд ва якдигарро меомӯхтанд. баъди якчанд дақиқа Муин Ғафуров бо як зарба рақибро ба нокдаун равон кард. Муин дар замин рақибро идора карда ба ӯ зарбазанӣ мекард ва ҳамин гуна муҳориба то дақиқаҳои охирон раунд дар замин гузашт. аз сабабе ки дар замин муҳориба на он қадар фаъол буд, довар муҳорибаро манъ кард ва боз ҷангваро муҳорибаро дар стойка оғоз карданд. каме дар стойка кор карда Муин Ғафуров боз рақибро ба замин афтонд ва ҳамин гуна дӯстон якум раунд ба анҷом расид ва гуфта мешавад ки якум раундро Муин Ғафуров гирифт. дуюм раунд оғоз шуд ва бояд гуфт ки дуюм раунд на он қадар фаъолона оғоз шуд. то мобайни раунд ҷангварҳо хеле кам зарба мезаданд. аммо баъд дар мобайни раунд Муин Ғафуров боз рақиби худро ба замин афтонд ва дар замин идора карда ба ӯ зарбазанӣ мекард. баъди якчанд сония Диего Силва дасти Муинро ба усул гирифт ва як лаҳзаи хеле хатарнок буд, аммо худи Муин Ғафуров худро бароҳат ҳис мекард ва нишон дод ки ягон хатар нест. Муин аз ин усул раҳоӣ ёфта боз рақибро дар замин то охири раунд идора кард ва дуюм раундро низ Муин Ғафуров гирифт. сеюм раунд оғоз шуд. ҷангваро дар маркази қафас вохӯрданд ва баъди якчанд сония Муин Ғафуров бо як зарба, бо зарбаи сахти по рақибро ба нокаут рой кард ва баъди ин зарбаи Муин довар дарҳол муҳорибаро манъ кард. ҳамин тариқ Муин Ғафуров дар сеюм раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда чемпиони нави LFA дар вазни 61 килограмм шуд. мо Муин Ғафуров даста ва ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем. беҳтарин ғалаба, беҳтарин муҳориба. каме дертар дӯстон, мо суханҳои Муин Ғафуровро дар ҳамин канал пешкаши шумо мекунем. авоиди муҳорибаи пурра боша, муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо баъди якчанд дақиқа тамошо карда метонед. дӯстон, як хабари беҳтарин барои шумо, махсусан барои шахсоне ки орзуи ба Амрико рафтан доранд. чӣ гунае ки медонед, ҳозир пур кардани анкетаҳои грин-карта барои Амрико рафтан оғоз шудааст ва акнун шумо имконият доред ки ба Амрико сафар кунед. аммо барои пур кардани анкета шахсони мефаҳмидагӣ, яъне мутахассисон дар коранд ва мо ба шумо як бародари худро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва таҷрибаи хеле калон дорад. ин бародари мо анкетаҳои шуморо бо нархи дастрас пур мекунад. номерҳое ки дар рӯи экран мебинед ба Telegram, WhatsApp ва Instagram онҳо муроҷиат кунед ва агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо боз скидка интизор аст. шитобен дӯстон, чунки вақти хеле кам мондааст.